من جوانم، دنیا پر از جوانیست. هر جا که پا گذارم آنجا پر از جوانیست. حالا که من جوانم، دنیا پر از جوانیست. هر جا که پا گذارم آنجا پر از جوانیست. من رودی نو بهاران، پورابی برف و باران، پورابی چشم ساران، پورابی آب شاران. من رودی نو بهاران، پورابی برف و باران، پورابی چشم ساران، پورابی آب شاران. ای کاش که بیدانم در تیرم چی ماند، از این همه خروش و مستی و شور و دوغیا. Эрнесто Че Гевара победил смерть. Он понял это в тот день, когда сказал солдату, пришедшему убить его: «Я знаю, ты пришел убить меня. Так стреляй, ведь ты убьешь всего лишь человека». салом дӯстони азизи ман, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. имрӯза влогро бо шопинг, харид намудани баъзе собунҳо ва кремҳои занона оғоз менамоем. фикр мекунам ки ҳар як зан бояд ба худаш эътибори ҷиддӣ диҳад, яъне ки новобаста ба сину солаш бояд худашро зебо кунад, зебо бошад, яъне нозук бошад ва бо ҳар гуна атриётҳо ва ин гуна косметикаҳо истифода барад. ман бештар анамин бренди Max Factorро истифода мебарам. ин яке аз брендҳои машҳуртарини ҷаҳон мебошад ва хело ҳам барои занон тавсия медиҳам, бисёр ҳам нағз ҳастанд. ҳоло аз Тоҷикистон харид кардагӣ нестам, вале вақте ки дар Австрия будам, ман ҳамин гуна брендҳоро ман харидорӣ намудам ва сифаташон беҳад нағз буданд, яъне анамин Max Factor. тональни кремҳояшон ҳам новобаста чизе ки бошад ҳамаш хуб буд. дӯстони азиз, ман анамин гуна ороиши рӯйро, косметикаро истифода мебарам. беҳад косметикаи хуб аст. ба шумо низ тавсия медиҳам, агар ки дар Тоҷикистон шумо ёфта тавонед. ба ман гуфтанд ки дар мағозаи H Beauty дар Душанбе шумо онро ёфта метавонед, вале ман намедунам, сифати онро истифода бурдагӣ нестам, сифаташро намедунам. حالا که من جوانم، دنیا پر از جوانیست. هر جا که پا گذارم آنجا پر از جوانیست. حالا که من جوانم، دنیا پر از جوانیست. هر جا که پا گذارم آنجا پر از جوانیست. من رودی نو بهاران، پورابی برف و باران، پورابی дӯстони азиз, ана ҳамин косметика барои ороиши чашмҳо ба ман хело ҳам
писанд омад. Нигоҳ кунед чӣ қадар зебо аст. Ва дафъаи дигар ман нақша кашидам, ки онро мехарам. ҳоло бошад роҳ ба сӯи мағозаи Шанел ва Гуччи. нигоҳ кунед дӯстон, ҳаво чӣ қадар сард аст дар ин ҷо. дар охир гуфтанӣ ҳастам, ки ташаккури зиёд барои як подписчики ман, ки ба ман шириниҳо равон кардааст. хело эҳтиромаш мекунам. Ва дӯстони азиз, бо ҳамин влоги мо ба охир мерасад. Ташаккури зиёд барои дастгириятон. умедворам, ки бо ман ҳастед ва то влогҳои оянда. хайр. ای کاش که میدانم در تیرم چی ماند از این همه خروش و مستی و شور و دوغیان. Эрнесто Че Гевара победил смерть. Он понял это в тот день, когда сказал солдату, пришедшему убить его: «Я знаю, ты пришел убить меня. Так стреляй».